Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Ямо пеш группаи бисёри экстремисто ин назартиёи террористои запрещено угрожатам карданд. Буромад рӯи рост гуфт, ки мара пул додагиянд, та агар бо бисёбите матра намекушамад. Як бор дига видеоро тамошо кунед. Но Исоқов Айюб, конечно, заявление кард именно барои угроза. Ози одам куҷо дай? Имрӯз пага почтаи Россия хати рӯиш мекунем. Марамад группам кардан, бо зангам задан. Исоқов Айюб баска корота дига нака, зидди ҳазратҳо гап назан. Но одно есть но. Исоқов Айюб и одам қатӣ рӯзиш мешавад рӯ па рӯ ман гап мезанам, ҳамаша запис мекунам, и Европа мерам. И дар Европа зидди шумо маълумотона намегирам. Именно группа бисёри экстремисто ин назартиёи террористои запрещено именно иқболи чумо ҳай тарсада буромади видео кардӣ ку? Ту медонӣ ки угроза аст. Ту медонӣ ки ба ақиба ҷавоб медиҳӣ. И одам уже дар озодӣ нест. Ман гарантитон медиҳам. Но бо як бор дига заявление пешниҳод мекунам. И одам бояд ҳақиқата гап занад. Барои чӣ и одам мара кофт, бале, Самарада 23 рӯз. Баъд аз Самара Москвада қариб 1 моҳ баъд занг зад. Гуфт, ки ту дар ҳаёт мард ҳастӣ? Гуфтам, ман марде ҳастам, ки баромада зидди экстремизм, терроризм барот сабудисам. Запис нака, иси гӯш кар. Ман дар пул дар корай. Бите як 500 1 миллион чақад намешавад. Наметӣ мара пул додагиянд, нобудтат мекунам. Записош ҳамаш ҳаст. Ҳамаш. Бо як бор дига тамошо кунед. Бисёр чизошам ман паҳн кардагӣ нестам. Группаи бисёри экстремисто ин назартиёи террористои запрещено. Мо медонем, ки шумо кӯшиш кардестем, ки Исоқов Айюба нобуд кунед. Ман медонам. Инами геморрои шумо дар басай. Хорошо? Исоқов Айюб медонад чикор кардесай. Ман шуморо, ҳамаи шуморо на коленитон мемонам. Муҳаммад Иқболи чумо рӯзиш мешавад. мо рӯ па рӯ мешинем, гап мезанем. Именно дар Европа.